салом ба ҳама тамошогорони шабакаи оламии харид ва фурӯши мошинҳо. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Сидиқ. Дӯстони азиз, дар навори имрӯзаи мо шумо мошинҳои қиммат ва арзон ҳастак. Бештари мошинҳо бо состоянии хуб ва нархҳои дастрас ҳастанд. мо кӯшиш мекунем ки наворҳои оянда мошинҳои бештар ва арзонро пешкаш шумо кунем. дӯстони азиз, дар комментария нависед ки кам мошинҳоро мо бештар пешкаш шумо кунем. агар шумо мошини фурӯшӣ дошта бошед, бо рақамҳои мо равон кунед. лайкҳои ба видеоро фаромӯш намекунем. рафтем. мухлис яшадӣ ҳама намуди варзишӣ ва метавонӣ пешакӣ гуфта ки кадом даста ё кадом ҷанговар ғолиб мешавад. пас компания Adin XBet ба ту ёрдам метавад ки дар дастаҳо ва байцҳои дӯстдоштаи худат сум кор кунӣ. ҳамаи маълумотҳои лозима дар таги видео дар описание. ҳамчунин дар Adin XBet аксия рафта истояст. агар шумо шотона ба 1500 пур кунед, 1500 ба шумо бонус медиҳанд. ҳамватанони азиз, лайкҳои ба видеоро фаромӯш намекунем. рафтем. Opel Sedan. дар кӯзи седан мебошад. мошин дар душанбе қарор дорад. объеми мотораш 1.6 мебошад. соли бароши мошини 1993, приводаш пеш. нави сӯзишвориш газ ва бензин. кӯзаш чӣ гуна гуфтем седан мебошад. рангаш сархи ҷигарӣ мебошад. коробкааш механикай. мошин состояниш хуб, друнаш тоза, ягон камбудӣ надорад. срочно пул дар корайгу соҳиби мошин. ба ҳамин сабаб мефурӯшаш боз арзонам мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. барои маълумотҳои бештар занг занед ва маълумотҳои бештарро дастрас намоед. Opel Hatchback. мошин қарор дорад дар душанбе. объеми мотораш 1.6. соли бароши мошини 1995, приводаш пеш, нави сӯзишвориш танҳо бензинай. кӯзаш Hatchback, рангаш сабзай. коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ аст. ягон камбудӣ надорад. мошин спортивния. глушитер хадавои нав кардагием гуфт соҳиби мошин. фақат ба бензин каштагӣ, умуман газ задагӣ нест. мотор инжектора звер, чархош нава. дута электропакет дора. иваз мешавад бо Opel Astra G. савдо ва алиша мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. барои маълумотҳои бештар занг занед ва маълумотҳои бештарро дастрас намоед. нархи мошин 23000 сомонӣ, 26000 сомонӣ бо курси ҳозира 183000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. барои маълумотҳои бештар занг занед ва маълумотҳои бештарро дастрас намоед. инак дӯстони азиз, дастгирро фаромӯш намекунем. агар хоҳед раҳмат гуфтан, наворо ҳатман падилиса кунед дар имо ва дигар ғайраҳо. Opel Astra G қарор дорад дар Қурғонтепа. объеми мотораш 1.6. соли бароши мошин 2000, приводаш пеш. нави сӯзишвориш газ ва бензин. кӯзаш седан, рангаш кабуд, коробкаш автомат. мошин ҳамаш созай. харидори аниқ бошӣ занг зан. мошин бо савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. барои маълумотҳои бештар занг занед ва маълумотҳои бештарро дастрас намоед. нарх чӣ гуна ки дасте 27000 сомонӣ бо курси ҳозира 188000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экран. ВАЗ 2107. мошин дар душанбе қарор дорад. объеми мотораш 1.6 мебошад. соли бароши мошини 1996. приводаш чӣ гунае ки медунем қафвай, балонош престижай. нави сӯзишвориш газ ва бензинай. кӯзаш седан мебошад. рангаш сафедай. коробкаш механикай. ҳолати мошин бениҳоят хуба, ягон камбудӣ надорад. мошин чӣ гуна гуфтем дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳуҷҷатош тамом шудагиай. савдо мешавад. нархаш 8000 сомонӣ бо курси ҳозира 55000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. барои маълумотҳои бештар занг занед ва маълумотҳои бештарро дастрас намоед. мошинҳои бештар ва арзон дар сомонаи Авторинок TG. инак дӯстони азиз, мошини навбати BMW 3 серия мебошад. мошин дар душанбе қарор дорад. объеми мотораш 1.6 мебошад. соли бароши мошин 2000 май. приводаш чӣ гунае ки медунем қафвай. коробкаш механикай. нави сӯзишвориш бензинай. кӯзаш седанай. рангаш сиёҳай. дискош престижния. задагӣ надорад умуман мошин. мошинчай чоткаай. харай. савдо мешавад. нархаш 37000 сомонӣ бо курси ҳозира 256000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. барои маълумотҳои бештар занг занед ва маълумотҳои бештарро дастрас намоед.
инак дӯстони азиз, дастгирро фаромӯш намекунем, ҳатман наворо паделица мекунем. BMW 3 серия. Ин BMW-ро аз ваҳдат бо тариқи Viber равон кардан. Объеми мотораш 1.8, соли барош мошини 1992. нави сӯзишвориш танҳо бензинай, коробкаш механикай. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, бо савдо ҳам мешавад. нархаш 15000 сомонӣ бо курси ҳозира 103000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар экрани шумо. барои маълумотҳои бештар занг занед ва маълумотҳои бештарро дастрас намоед. мошини рангаш сиёҳай, кузаш седанай, приводаш қафо мебошад. инак ҳамватанони азиз, як BMW тюнингкардагӣ бо нархи 10000 сомонӣ ки бо русӣ 69000 рубл мешавад. дӯстони азиз, агар хоҳед ба мо раҳмат гуфтан, ҳатман наворо паделица кунед. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки дастгирӣ кунед, наворо дар ҷой метонед паделица кунед ва лайкзорӣ кунед. BMW 5 серия қарор дорад дар Бустон, Чакаловский. 0-10 объеми мотораш. соли барош мошини 1985, приводаш қафо мебошад, нави сӯзишвориш газ ва бензин, кузаш седан, рангаш сир. коробкаш механикаи мошин фавран фурӯхта мешавад. мотораш раднои худаш нест, состоянии кузаш созай. ҳатман занг занед. бо савдо ҳам мешавад. инак дӯстони азиз, мошини навбати Daewoo Nexi мебошад. бародарое ки мехоҳед бисёртар мошинҳои Daewoo Nexi-ро бинед, марҳамат наворо паделица кунед ки то мардуми бештар бинашда мо ҳамин хел наворҳоро бештар пешкаш мекунем. ҳамин хел мошинҳоро. Daewoo Nexi соли барош мошини 1996, мошин қарор дорад дар Душанбе, объеми мотораш 1.6, соли барош мошин 96 гуфтем. нави сӯзишвориш газ ва бензин, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, рангаш сирх, приводаш передняй пеш кор мекунад. нархш 12000 сомонӣ бо курси ҳозира 83000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар экрани шумо. барои маълумотҳои бештар занг занед ва маълумотҳои бештарро дастрас намоед. як бародар бо тариқи Viber як Daewoo Leganzi фурӯшӣ равон кардан ки соли бароши мошини 1998 ҳуҷҷатош ҳамаш 100%, объеми мотораш 1.6, кузаш седанай, рангаш чӣ гунае ки DC сиёҳ мебошад. нави сӯзишвориш газ ва бензинай, коробкаш механик мебошад. приводи мошин пеш мебошад. дискош престижниан, ҳама ҷош қоидавия. нархш 25000 сомонӣ бо курси русӣ гардонем 173000 рубл мешавад. бо савдо ҳам мешавад. 4 электропакет дора мошин. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. барои маълумотҳои бештар занг занед. инак дӯстони азиз, мошини навбати Daewoo Nexi мебошад. мошин дар хушан қарор дорад. объеми мотораш 1.5, соли барош мошини 1996. нави сӯзишвориш танҳо бензинай, кузаш седанай, приводаш пешай, рангаш чӣ гунаи DC сафедай. коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ягон камбудӣ надорад. ҳама ҷош 100%, балонош тенҷан. нархаш 20000 сомонӣ бо курси ҳозира 138000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. барои маълумотҳои бештар занг занед ва маълумотҳои бештарро дастрас намоед. мошинҳои арзон ва бештар дар сомонаи авторинок.tg. инак дӯстони азиз, мошини навбати Tico мебошад. мошин дар Душанбе қарор дорад. приводаш пешай, коробкаш автомата, объеми мотораш 1.4 мебошад. соли барош мошини 1996, кузаш минивенай, нави сӯзишвориш танҳо бензинай, коробкаш гуфтем автомат. нархи мошин бошад 14000 сомонӣ бо курси ҳозира 96000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. барои маълумотҳои бештар занг занед ва маълумотҳои бештарро дастрас намоед. мошинҳои бештар ва арзонро шумо метавонед дар сомонаи авторинок.tg пайдо кунед ва ҳамчунин мошинҳои худро бепул дар ин сомона реклама кунед. мошини навбати RAV4 мебошад. бо нархи 240000 сомонӣ бо курси русӣ гардонем 1,663,000 рубл мешавад. мошин дар Душанбе қарор дорад. объеми мотораш 2.5 мебошад. кузаш кроссровер мебошад. соли барош мошин 2018, нави сӯзишвориш танҳо бензинай, коробкаш автоматай, ранги мошин чӣ гунае ки DC сиёҳ мебошад.
телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. Барои маълумотҳои бештар занг занед ва маълумотҳои бештарро дастрас намоед. мошин американкай полностью комплектай. навори мо у шумо дар ҳамин ҷо ба охир мерасад. раҳмат ки то охири наворро тамошо кардед. дӯстони азиз, лайкзориро фаромӯш намекунем. моро дастгирӣ мекунем. шахсоне ки бори аввал дар ин канал меҳмонанд ҳатман обуна мешавем ва каналро ба дӯстонатонам тавсия диҳед то ин ки мо ҳамун мошинҳое ки шумо мехоҳед бештар пешкаши шумо кунем. мо кӯшиш мекунем ки наворҳои оянда мошинҳои арзон ва бештарро пешкаши шумо кунем. барои ҳамин ҳатман зангулачаи каналро фаъол намоед ки аз видеороликҳои нав аз мошинҳои арзон бехабар намонед. сарбаландии хонаободӣ тани сиҳат бо ҳар яке шумо хоҳонам боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошед. хай ҳаматонда.